дар дораи корҳои бозомӯзӣ оиди иҷрои дастуру ҳидоятҳое ки дар паёми солонаашон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ дар шароити тағйирёбии иқлим зикр намуданд, бо ҷалби олимони соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи восеъ ҳамоиш доир гардид. дар ин ҳамоиш олимони соҳаи кишоварзӣ атрофи мавзӯи таъмини рушди устувори соҳаҳои мухталифи кишоварзӣ дар шароити тағйирёбии иқлим ва чорабиниҳо оид ба коҳиш додани он дар истеҳсолот бо маърузаҳои пурмазмун баромад намуданд. мақсади асосии ҷамъ омадани олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва ҳамзамон мутахассисону роҳбарони хоҷагиҳои кишоварзӣ ба он равона шудааст ки дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дастуру супоришҳои вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон дар фасли зимистон бо кишоварзону хоҷагидорон аз наздик вохӯрдан ва ба онҳо фаҳмонида додани роҳҳои самараноки парваришу нигаҳдории чорво, парвариши растанӣ, ҳамзамон коркарди байни қаторҳои боғҳо маълумотҳои илман асоснок дар асоси натиҷаҳои илман асоснок тавсеяҳои самарабахш пешниҳод карда мешавад. ман боварии комил дорам ки истифодаи усулҳои муосири парваришу нигоҳдории чорво, парранда, занбури асал ҳамзамон татбиқ намудани натиҷаҳои илм дар истеҳсолот дар оянда густариш меёбад ва маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ тозаи истеҳсоли ватанӣ дар бозорҳои кишвар фаровон ва дастраси мардум ҳарчи бештар аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти худӣ таъмин мегардад. ин ҳамоиш ки дар он раисони ҷамоатҳои деҳот, кормандони соҳаи кишоварзии ноҳияи восеъ, сардорони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок намуданд. ба онҳо олимони соҳаи кишоварзӣ дар самти самаранок истифода намудани заминҳо дар шароити тағйирёбии иқлим дастурҳои муфид пешниҳод намуданд. чиқаде ки аз паёми 28 декабри соли 2024 аз созгороди сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тамоми кишоварзону мутахассисон ки таваҷҷӯҳ карданд ки ҳар як ваҷаби заминҳои корам ва далмӣ ки самаранок истифода бурда шавад ва ҳатто барои гирифтани 2-3 ҳосил не ва ҳатто барои гирифтани 4 ҳосил ки бояд ҳаракат кард ва кишти такрориро бояд мо ҳам баъди зироатҳое ки замин холӣ мешаванд ки мо бояд пурра баромонем кишти такрориро. мақсади асосии ҳамин вохӯрие ки мо дар имрӯз мебинем ки самаранок